имрӯзҳо ҷомеаи ҷаҳонро хуруҷи бемории сироятии коронавирус ба ташвиш овардааст. хушбахтона дар тоҷикистон сироятёбии ин навъи вирус ба қайд гирифта нашудааст, аммо бо вуҷуди он муассисаҳои варзишӣ ва маҷмааву толорҳо ба тозагӣ ва меъёрҳои гигиенӣ риоя намуда нисбати ин масъала тадбирҳои саривақтӣ андешиданд. хушбахтона дар ҷумҳурии Тоҷикистон то ба имрӯз ҳолати сироятробӣ ва вируси COVID-19 ба қайд гирифта нашудааст. бо вуҷуди ин бо мақсади пешгирӣ аз ин беморӣ мутахассисон тавсия медиҳанд, ки ҳар як нафар гигиенаи шахсиро риоя намуда дастонро бояд тез бо собун ва ё маҳлулҳои безараргардонӣ шӯем. дар ин раванд мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои теквондо бо мақсади пешгирӣ ва риояи талаботҳои зарурӣ дар самти иҷрои корҳои профилактикӣ иншооти мазкурро тавассути маҳлулҳои безараргардонӣ тозаву озода намуданд. роҳбарияти мактаби варзишӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ ва таблиғотиро оид ба пешгирии ҳама гуна вирусҳои сироятӣ анҷом дода аз варзишгарону тарбиятгирандагони муассиса талаб доранд, ки гигиенаи шахсӣ ва меъёрҳои тозагию беҳдоштиро пайваста риоя намоянд. ҷиҳати пешгирии бемориҳои сироятӣ ва гигиенаи шахсии варзишгарон албатта як қадор корҳо ба анҷом расонида мешаванд. барои безарар гардонидани толорҳо ва дигар утоқҳои кории маъмурият ва даҳлизҳои муассиса албатта корҳои профилактикиро баргузор менамоянд. имрӯз мо гуфта метавонем, ки дар муассиса барои беҳдошти шахсӣ, беҳдошти варзишгарону мураббиён ва тамоми кормандон албатта корҳои профилактикӣ гузаронида мешавад. мо низ дар навбати худ бо варзишгарон, бо мураббиён албатта дар ҷаласаҳои шӯрои муассиса, шӯрои мураббиён корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронем. воқеан ҳам муассисаи солимгардонӣ ва толорҳои варзиширо зарур аст, ки ба риояи гигиенаи шахсӣ диққати махсус диҳанд, зеро ҳамарӯза дар чунин мактабҳо кӯдакону наврасон ва ҷавонони зиёд ба тамрин машғуланд ва онҳо бояд дар маконҳои тозаву озода ба варзиш машғул шаванд. ҳамчунин варзишгарони кишвар низ дар ин самт дониши кофӣ дошта бошанд. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, ки дар самти иҷрои талаботҳои зарурӣ барои пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ толорҳои варзишӣ ва мактабҳои намудҳои гӯштин бештар таваҷҷӯҳ намоянд, зеро дар ин намудҳо бештар дар рӯи татами тамрин мекунанд ва бояд гилеми гӯштингириро тавассути маводи зидди вирусӣ қабл аз оғози тамринҳо шӯянд. мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба теквондо бо мақсади пешгирӣ ва иҷрои дастури супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти солимгардонии ҷомеа тамоми толору тоқҳои кориро бо маводи зидди вирусӣ тоза намуда бадин васила тозагӣ ва меъёрҳои гигиенаи беҳдоштиро риоя намуданд, то варзишгарон бидуни шаку шубҳа ҳамарӯза ба варзиш машғул шаванду матали хуби тоҷикӣ илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъро сармашқи кори худ қарор диҳанд. толору маҷмӯъаҳои варзишӣ ҳамин гуна бояд тозаву озода ва аз гигиенаи шахсӣ самаранок истифода бурда шаванд, ба хотири он ки дар ин ҷо кӯдакону наврасон ва ҷавонони зиёд машқ мекунанд, рақобат мекунанд ва онҳо бояд гигиенаи шахсиро бениҳоят хуб риоя намоянд ва ҳамеша дар ҳамин гуна толорҳо аз маълулҳои махсуси пешгирикунанда аз бемориҳои сироятӣ истифода кунанд, то худ ва дигаронро эмин нигоҳ бидоранд. Мирхон Ҳусейнов, Акрам Калонов, махсус барои барномаи хабар.